سرخط خبرها قرب روبل روسیه یک بار بالا رفت. برکناری رئیس دادگاه خوجند و دو دادرسی دیگر. چایخانه راحت از مشهورترین نماهای شناسایی در تاجیکستان تخریب می شود. салом бинандаҳои гиромӣ, умедворам хубу хушед. барномаи навиди бомдодиро аз душанбе тақдиматон мекунам. имрӯз 31 май аст. қурби рубли русие ки баъд аз тақрибан 3 ҳафтаи босуръат боло рафтан дар тоҷикистон дирӯз дубора коҳиш ёфт. вале субҳи имрӯз 31 май то 10 сомонӣ боло рафтааст. агар дирӯз бонкҳои тоҷикистон 1000 рубли русиро ба 167 сомонӣ иваз мекарданд, имрӯз бар асоси қурби расмии таъин кардаи бонки миллӣ ин рақам ба 177 сомонӣ баробар шуд. сокинон ҳар рӯз поину болоравии қурби рублро месанҷанд, чун наздиконашон аз Русия асосан пули русӣ мефиристанду бонкҳои тоҷикистон дар иваз ба онҳо сомонӣ медиҳанд. масъулони бонки миллии тоҷикистон нагуфтанд ки сабаби зуд пасту болоравии қурби рубли русӣ дар чист. баъзе аз коршиносон мегӯянд бесубутии арзиши рубл муваққатӣ аст ва эҳтимол аст то чанд вақти дигар идома кунад. фозилҷон фатҳуллоев, шорҳи масоили иқтисодии Азия плюс, рӯзи 30 май гуфт қурби рубл то 157 сомонӣ барои 1000 рубл поин омада мумкин аст дар моҳи август дубора ҷон бигирад. вазъи қурби рубли русӣ пас аз ҳамлаи бедалели Москав ба Украина дар моҳи феврали имсол бад шуд. арзиши 1000 рубл дар бонкҳои тоҷикистон ба 100 сомонӣ ва ҳатто аз он поин омад, ҳарчанд бонки миллӣ онро дар ҳудуди 136 сомонӣ таъин карда буд. танҳо дар аввали моҳи апрел он ба марзи 150 то 160 сомонӣ расид. русия манбаи даромади садҳо ҳазор шаҳрванди тоҷикистон аст ва садҳо миллион долларе ки муҳоҷирони тоҷик мефиристанд манбаи зиндагии оилаҳои онҳо дар кишвар аст. аз ин рӯ мавзӯи пасту баланд шудани қурби рубл барои бештари оилаҳо дар тоҷикистон муҳим дониста мешавад. ҳомиҷон муҳаммадзода, раиси додгоҳи шаҳри хуҷанд аз мансаб барканор шуд. дар фармони раиси ҷумҳурии тоҷикистон аз 30 май сабаби тасмимро кирдоре номиданд ки шаъну эътибори судяро паст мезанад, аммо тафсилот надоданд. бо айни далел рустам муҳаммадсаидзода, додраси додгоҳи хуҷанд ва раҳмиддин раҳимзода, додраси додгоҳи ноҳияи синои душанбе низ аз кор ронда шуданд. маълум нест ин афрод боздошт шуданд ё не. манобаи радиои озодӣ ҳафтаҳои пеш хабар дода буданд ки ҳомиҷон муҳаммадзода аз моҳи апрел боз дар ҷои кораш нест ва ба ришвагирӣ муттаҳам асту бо як додрас ва як вакили мудофеъ дастгир шудааст. феълан дар тоҷикистон беш аз 400 додрас кор мекунанд. дар 10 соли охир тақрибан 30 нафари онҳо боздошт ва ба зиндон маҳкум шуданд. таъину барканории додрасҳо бо фармони президент амалӣ мешавад. комиссиони байналмилалии ҳуқуқшиносон моҳи декабри соли 2020 ин нуктаро таъкид карда гуфта буд ки додрасҳо дар тоҷикистон мустақил ва беғаразона ҳукм содир намекунанд. сел дар ноҳияи ашти вилояти суғд бахше аз роҳҳои мошингарду пулҳоро вайрон карда ба дару девори сокинон осеб расондааст. мардум гуфтанд сел пас аз зуҳри 30 май омад, баъди он ки ба қабли онҳо жолаи сахте борид. мақомоти ашт тасдиқ карданд ки баъзе аз роҳҳои мошингард хароб шудааст. мирзо ҳомид латифов, сардори идораи ҳолатҳои фавқулодаи ноҳия гуфт зиёни сел калон аст, вале ҳанӯз ҳисоб нашудааст. ноҳияи ашти вилояти суғд дар 400 километри пойтахти тоҷикистон ҷойгир аст. тақрибан ҳар сол дар баҳору тобистон бо сабаби бедодгариҳои табиат сокинони баъзе деҳаҳо бероҳ ва гоҳе бехонаву дар мемонанд. ба иттилои кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи тоҷикистон ҳафтаҳои охир дар чанд гӯшаи кишвар бинобар номусоидии ҳаво борону барфу жола боғу роҳҳо ва манзили сокинонро хароб кардааст. вазорати умури хориҷии тоҷикистон аз баргузор шудани як мулоқоти дигари намояндагони тоҷикистону қирғизистон хабар дод. ин вазорат дар сомонаи худ навиштааст ки аз 25 то 30 май дар шаҳри бишкек ҷаласаи навбатии гурӯҳҳои кории топографии ҳайатҳои ҳукумати тоҷикистону қазоқистон оид ба аломатгузории марз баргузор гардид. ҷузъиёти мулоқоти навбатии намояндагони тоҷикистону қирғизистон ифшо нашудааст. пас аз як муноқишаи марзӣ дар охири моҳи апрели соли гузашта ки боиси ҳалокати даҳҳо нафар аз ҳарду ҷониб гардид, муносибати тоҷикистону қирғизистон ба сардӣ гароид. тоҷикистону қирғизистон солҳост ки бар сари муайяну аломатгузории марз ба мувофиқат намерасанд. дар деҳоти назди марзӣ зуд муноқишаи сокинон ва марзбонони дутараф сабт мешавад.
дар маркази шаҳри душанбе тахриби бинои чойхонаи роҳат яке аз машҳуртарин намои шиносоӣ бо пойтахти тоҷикистон шурӯъ шудааст. Ин чойхона 64 сол қабл аз сӯи меъморони Санкт-Петербургӣ бунёд шуда дар раддабандии ширкати телевизионии амрикоии CNN беҳтарин чойхонаи ҷаҳон дониста шудааст. мақомот дар сададанд дар ҷои ин чойхона гулгашти атрофи бинои нави ҳукумати кишварро бунёд кунанд. гузориши ҳамкорам Искандари Фирӯз ва Шаҳлои Абдуллоро дар ҳамин бора мебинем. чойнӯшиву ғизохӯрӣ дар чойхонаи роҳат барои наслҳои зиёди тоҷикистониҳо одат шудааст. Рустам Мирзоев набираашро аз Панҷакен ба чойхонаи роҳат оварда замони донишҷӯяшро ба ёд меорад. вақте ки душанбе мехондам солҳои асри гузашта ҳамин чойхона ба бисёр меомадам. ман худам дар ноҳияи Панҷакен одамое ки меомаданд албатта ҳамин ҷаба албатта даромада чой овқот хӯрда мерафтам. барои ҳамин как ёдгорӣ боша ин бояд истоданаш на чойхонаи роҳат дар маркази душанбе моҳи июни соли 1958 фаъол шуд ва дар гузашта ҳамчун тарабхонаи чойхонаи роҳат маъруф буд. ҳоло як қисмати чойхонаро вайрон мекунанд. мақомот тасмими вайрон кардани чойхонаро шаҳр надоданд. як масъули чойхона гуфт шояд бинои асосӣ низ аз байн бурда шавад. ба гуфтаи вай дар ҷои ин чойхона гулгашти атрофи бинои нави ҳукумати тоҷикистон бунёд мешавад. феълан дар паси бинои асосии чойхона техника барои чапа кардани бино машғули кор ҳастанд. ҳарчанд мақомот аз тасмими вайрон кардани чойхона хабар намедиҳанд, вале як масъул тахриби ин чойхонаро дар асоси генплан тасдиқ кард. тахриби чойхонаи роҳат аҳли зиё ва ҷомеаи шаҳрвандиро нигарон кардааст. онҳо мегӯянд ин чойхона арзиши тарихӣ дорад ва он бояд барои ояндагон ҳифз карда шавад. барои мардуми тоҷик ресторанҳои калону вайҳо дар кор не. айниқса чойхонаи роҳат бар ин ҷой дорад, дар кор аст. агар ин чойхоная нест кунед, нобуд кунед, бадбахти халқи миллати тоҷик аст. ин чойхона аз рӯи тарҳи меъморони Санкт-Петербургӣ Даниил Гендлин ва Константин Терлецкий сохта шуда яке аз машҳуртарин маркази фароғатӣ дар Тоҷикистону минтақа дониста мешавад. чанд сол пеш ҳам шабакаи маъруфи телевизионии CNN дар як раддабандии зеботарин чойхонаҳои ҷаҳон роҳати Душанберо дар ҷои аввал қарор дода буд. бахши як рӯзи таърихро ҳамкорамон Хиромон Бахозода тақдиматон мекунанд ки фарогири муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 31 май аст. май соли 2012 бо пешниҳоди президенти Тоҷикистон парлумон моддаҳои баҳсбарангези туҳмат ва таҳқирро аз кодекси ҷиноӣ ҳазф кард. то он замон аз ин модда бархе мақомдорон бар зидди матбуоту журналистони мунаққиди ҳукумат зиёд истифода карданд, вале моддаи таҳқири президент боқӣ монд ва ин чиз мояи интиқоди созмонҳои ҳомии ҳуқуқ аст. 31 майи соли 2002 низоми маҳбасҳои Тоҷикистон аз зери назари вазорати умури дохилӣ ба ихтиёри вазорати адлияи Тоҷикистон гузашт. тасмими мазкурро ҳамчун талоши беҳбуд бахшидани вазъи зиндонҳо ва ҳифзи ҳуқуқи инсон арзёбӣ карданд, вале бо гузашти вақт маҳз ҳамин интиқодҳо дар тасвири шароити зиндонҳо дубора садо медиҳанд. 31 майро созмони ҷаҳонии тандурустӣ рӯзи бетамоку эълон кардааст. як таҳқиқи соли 2016 нишон дод ки тақрибан ҳар нафари сеюм дар Тоҷикистон сигор мекашанд ва аксари онҳо мардон буданд. дар Тоҷикистон 2 сол пеш пешниҳод карданд ки ба хотири мубориза бо тамокукашӣ нархи он боло бурда шавад, вале ин нигаронӣ ҳам садо дод ки мӯътодони сигор дар ин сурат тарки сигор карда мӯътоди нос мешаванд. ҳоло хурби таъин кардаи асъори хориҷиро дар баробари пули миллӣ мебинем ки Бонки Миллии Тоҷикистон муайян кардааст.
бинандаҳои азиз, ташаккур ки моро тамошо мекунед. рӯзи хуб дошта бошед ва то суҳбати дигар. хайр, худо нигаҳдор.